салом шунавандагони азиз, шаҳри ҷамъбастии хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз панҷшанбе 21 ноябр соат ба вақти Москав 18. дар студия бошад Сомон азизӣ ва Баҳриддин Собиров. дар парлумони Русия ҳафтаи оянда лоиҳаи қонунеро баррасӣ мекунанд, ки ба ронандагони дорои шаҳодатномаи ронандагии миллии худ фаъолияти мусофиркашонӣ бахусус таксирониро манъ мекунад. яке аз муаллифони лоиҳаи қонуни мазкур Людмила Бокова Сенати шӯрои федератсия мебошад. таври хабаргузории риа новости аз қавли Людмила Бокова менависад, лоиҳаи қонун омода буда дар ҳафтаи дар пеш истода дар ҷаласаи парлумонӣ онро вакилон мавриди баррасӣ қарор медиҳад. дар баробари ин Сенати шӯрои федератсияи Русия чанде аз вакилони думаи давлатии Русия ҳам муаллифи лоиҳаи қонуни мазкур мебошанд. дар сурати ҷонибдорӣ пайдо кардани лоиҳаи ин қонун аз ҷониби вакилони думаи давлатии Русия он ба шӯрои федератсия, ки палатаи болоии парлумони Русия мебошад, барои тасдиқ ирсол мегардад. агар ин лоиҳаи қонун дар шӯрои федератсия низ тасдиқи худро ёфт, баъдан барои гузоштани имзо ба президенти федератсияи Русия пешниҳод мегардад ва баъд аз имзои президент онро дар матбуоти даврӣ чоп мекунанд ва мавриди амал қарор мегирад. муаллифони лоиҳаи қонуни маъни таксиронҳо бо шаҳодатномаи миллӣ бар онанд, ки бо қабули ин қонун Русия ягон конвенсия ё ӯҳдадориҳои байналмилалиашро дар мавриди муҳоҷирон вайрон намекунад ва баръакс ин баҳри таъмини амнияти мусофирон ва бехатарии ҳаракат дар роҳҳо гирифта шудааст. агар қонуни мазкур қабул гардад, муҳоҷирони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил низ аз ҳуқуқи рондани такси дар Русия маҳрум мегарданд. дар ин сурат муҳоҷиронро пеш меояд, ки шаҳодатномаи ронандагии миллии худро ба шаҳодатномаи ронандагии Русия иваз кунанд, ки ин ҳам вақти зиёд ва ҳам харҷи зиёдро талаб мекунад. шунавандагони азиз, шумо барномаи мустақими хабарро аз радиои муҳоҷир шунида истодаед. Толибон қатолтарин гурӯҳи террористӣ дониста шуд. аз рӯи шумораи қурбониён, Толибон аз давлати исломӣ фаъолияташ мамнӯъ дар Тоҷикистон пеш гузашт. соли 2018 ҳаракати Толибон калонтарин гурӯҳи даҳшатафкан дар ҷаҳон эътироф шуд. дар ин бора дар гузориши Global Terrorism Index 2019 маълумот медиҳад. соли гузашта 6,1 нафар аз дасти Толибон кушта шуданд, ки 70% зиёдтар аз соли пешин аст. созмони террористии ба ном Давлати Исломӣ Доиш дар куштори 1,3,000 кас даст доштааст, ки чандин маротиба нисбат ба соли пешин камтар аст. шумораи амалҳои содиршуда аз ҷониби ҷангҷиёни Доиш низ кам шудааст. муаллифони гузориш онро ба амалиёти муваффақона зидди гурӯҳ рабт медиҳанд, ки мавқеашон дар Ироқу Сурия торумор карда шуд. соли 2018 дар маҷмӯъ 15,9 нафар қурбони терроризм шуданд, ки шумораи ҳалокшудагон нисбат ба соли пешин тақрибан 15% камтар мебошад. аммо дар Афғонистон, ки айни замон кишвари дорои сатҳи баландтарини фаъолиятнокии террористӣ аст, қурбониён баръакс зиёд шуданд. соли 2018 шумораи онҳо 73,000 нафар, тақрибан 60% зиёдтар нисбат ба соли пешинро ташкил додааст. қаблан намояндагони Созмони Милали Муттаҳид қайд карда буданд, ки аз рӯи қурбониён байни аҳолии осоиштаи Афғонистон соли 2018 рекордӣ буд. дар ҳамин ҳол гунаҳгорон асосан нерӯҳои зидди ҳукумат шуморида мешуданд. тақрибан дар чоряки ҳолатҳо одамон бо айби нерӯҳои ҷонибдори ҳукумат, сохторҳои қудрати Афғонистон ва низомиёни хориҷӣ ҳалок шуданд. бино ба маълумоти Вазорати дифои Афғонистон, соли 2018 дар ин кишвар беш аз 50,000 нафар ҷангиён фаъолият доштанд, ки 21 созмони террористиро намояндагӣ мекарданд. аксарияти онҳо ҷонибдории Толибон ва гурӯҳи наздик ба он шабакаи ҳаққонӣ мебошанд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ муҳоҷирони меҳнатӣ ба буҷаи шаҳри Москав 13,2 миллиард рубл андоз аз патент супориданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1,7% зиёд аст. дар ин бора намояндаи шаҳрдории Москав хабар медиҳад. аз моҳи январи ҳамин сол 338,000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ дар Москав патент гирифтанд. ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6% зиёд аст. иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ барои муҳоҷирон ё ба истилоҳ патент аз соли 2015 инҷониб ҷорӣ гардида, айни ҳол доштани патент ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Молдова ва Украина, ки барои кор ба Русия меоянд, ҳатм нест. аз соли ҷорӣ гардидани патент барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия, онҳо бо пардохти 72 миллиард рубл буҷаи Москваро пур карданд. дар ин давра дар Москав зиёда аз 2 миллион нафар патент гирифтаанд.
хабарро аз тоҷикистон мешунавед. дар амалиёти пиёдагард беш аз 1500 тан дар душанбе ҷарима шуданд. нозирони роҳи душанбе дар як ҳафтаи амалиёти вижа зери унвони пиёдагард беш аз 1500 сокинон ва меҳмонони пойтахтро барои нақси ҳаракат дар роҳ ҷарима карданд. мақомот маълум набуданд ки асосан пиёдагардон қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон мекунанд. ба қавли дафтари раёсати вазорати умури дохилӣ дар шаҳри душанбе, истифода накардан аз гузаргоҳҳои зеризаминиву рӯизаминӣ ва гузаштани роҳ дар ҷойҳои муқаррар нагардида ё манъшуда ба ҳолатҳои садамавӣ боис мегарданд ки баъзан худи пиёдагардон аз онҳо осеб мебинанд. манбаъ меафзояд аз ҳар нафаре ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон карданд дар ҷои ҳодиса 6 сомониву 88 дирҳам ҷарима ситониданд. амалиёти пиёдагард 11 ноябр оғоз шуда 21 ноябр ба поён мерасад. идомаи нақшри хабариро мустақиман шунида истодаед. болоравии нархи иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё худ патент дар шаҳру вилоятҳои русия идома дорад. ин навбат вакилони думаи давлатии вилояти Москав бо ҷонибдорӣ аз болоравии нархи патент барои муҳоҷирон қарор қабул намуданд. нархи патент ки дар соли 2019 дар вилояти Москав 4850 рублро дар бар мегирифт, бо иловаи 250 рубли қиматшуда дар соли 2020 5100 рублро ташкил медиҳад. хотир расон мекунем ки ин аввалин ҳолати болоравии нархи патент дар русия нест. аз ин пеш мақомот дар шаҳрҳои санкт петербург, саратов ва Москав низ нархи патентро боло бурданд. айни ҳол дар Москав нархи патент ё худ иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ барои муҳоҷирон дар соли 2019 5000 рубл аст, вале мақомоти Москав нархи онро ба 350 рубл боло бурданд ки аз 1 январи соли 2020 муҳоҷирони меҳнатӣ барои ҳар як моҳи патенти худ 5350 рубл пардохт хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки дар русия шаҳрвандони тоҷикистон, ӯзбекистон, озарбойҷон, молдова ва украина ки узви иттиҳоди иқтисодии зери назари русия нестанд, бо доштани патент барои худ кор пайдо мекунанд. ҳамчунин аз болоравии нархи патент дар дигар минтақаҳои русия гузоришҳо мерасанд ки бо тасдиқ шуданашон мо шуморо ҳатман дар ҷараён мегузорем. шунавандагони азиз, шумо барномаи хабарро мустақиман аз радиои муҳоҷир шунда истодаед. мегузарем ба хабари варзишӣ. Сомон Маҳмадбеков, Беҳрӯзи Хоҷазода ва Акмал Муродов, варзишгарони шинохтаву номдори тоҷик дар мусобиқаи тоскулоҳи бузурги Осака 2019 ки дар шаҳри Осакаи Ҷопон рӯзҳои 22-24 ноябри ҳамин сол баргузор мегардад, тоҷикистонро муаррифӣ менамоянд. ҷавонпаҳлавонон Сомон Маҳмадбеков ва Беҳрӯз Хоҷазода ҳар ду дар вазни 73 кг ва Акмал Муродов бошад дар вазни 81 кг вориди майдони рақобатҳо хоҳанд шуд. тавре маълум гардид, дар мусобиқаи тоскулоҳи бузурги Осака 2019 варзишгарони кишварҳои Русия, Ҷопон, Руминия, Канада, Қазоқистон, Олмон, Фаронса, Арабистони Саудӣ, Аморати Муттаҳидаи Араб, Қатар, Баҳрайн, Шоигарии Умон ва кишварҳои дигар ширкат мекунанд. дар ин мусобиқаҳо сатҳи байналмилалӣ қуввозмоӣ байни мардон ва занон дар назар дошта шуда вазнҳои аз 48 то ҷамъи 100ро дар бар мегирад. дар русия нақшаеро таҳризӣ карда истоданд ки аз рафти қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ мақомоти дахлдору огоҳ ва дар зуд ошкор гардидани он кӯмак мерасонад. ин тарҳро муаллифон барои шаҳрвандони хориҷие амалӣ намуда истоданд ки ба воситаи нақлиёти худ озими русия мешаванд. яъне ҳар шаҳрванди хориҷие ки бо нақлиёти худ вориди русия мегардад, камераҳои мушоҳидавӣ дар нуқтаҳои назоратии сарҳади давлатӣ аз 1 феврали соли 2020 рақами қайди давлатии нақлиётро сабт карда онро дар махзан ягона нигоҳ медорад ки ҳама маълумотро ба таври электронӣ дар ихтиёри мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ мегузорад. агар шаҳрванди хориҷӣ ба воситаи нақлиёти худ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ҳангоми будубош дар федератсияи русия вайрон кунад, он гоҳ ҳолати вайрон кардаи қоидаи роҳ дар махзан ягона нигоҳ дошта мешавад ки ҳангоми хориҷ шудан аз русия дар марзи давлатии ин кишвар ронанда ба мушкил дучор шуда бе пардохти ҷарима вобаста ба ҳолати вайрон кардаи қоидаи ҳаракат дар роҳ убури марз ғайриимкон мегардад. бино ба маълумотҳо аз шумораи қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳҳои Москав 1%-ашро шаҳрвандони хориҷӣ ташкил медиҳанд.
ادامه برنامه خبر رو مستقیما شنیده استودید. در قزاقستان اگنتی مبارزه با کروپسیا سردار یکی از شعبه‌های کار با مهاجرت را دستگیر نمود که به فروختن کارت‌های مهاجرتی متهم دانسته می‌شود. دبیر سامانه زکان کز اطلاع می‌دهد در ولایت کیزلوردی در نتیجه گذراندن عملیات مخصوصی اگنتی مبارزه با کروپسیا سردار شعبه کار با مهاجرت شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه شیله همین ولایت دستگیر شد. از گمانبر این جنایت نام نمیبرند و او را برای استفاده از مقام خدمتی، ساختکاری و دادن کارت‌های مهاجرتی غیرقانونی به 15 تن از مهاجران ازبکستانی گمانبر می‌دانند. مبلغ طلب نموده پلیس از مهاجران ازبک را مقامات مبارزه ضد فساد قزاقستان 75,000 تنگه می‌گویند. ادامه برنامه خبر. دختر توجیکتباری قرغیزستان قهرمان جهان اومد به گوشتینگ. دилдода раҳмонова тоҷиктабор буда чемпиони чоркартаи ҷаҳон оид ба гӯштинг мебошад. дар полша мусобиқаи ҷаҳонии гӯштини камарбандӣ бо иштироки паҳлавонони 26 давлати дунё дар вазни мутлақ зиёда аз 100 килограмм баргузор шуд. дилдода раҳмонова духтари тоҷиктабори деҳаи учқурғони ноҳияи қадамҷо воқеъ дар вилояти Ботканди Қирғизистон ҳамаи ҳарифонашро мағлуб намуда қаҳрамони ҷаҳон гардид. соли 2016 низ дилдода беҳтарин варзишгари Қирғизистон эълон гардида буд. зимни вохӯрии чемпион аз номи ҳукумати деҳшӯрои Учқурғон ба дилдода маблағи 50,000 сом ҳадия тақдим карда шуда ва аз ноҳияу вилоят ва ҷумҳурӣ низ қарор аст ҳадияҳо барояш супурда шавад. деҳшӯрои Учқурғон яке аз минтақаҳои сарсабзу пешрафтаи Қирғизистон ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо ҳудуди 27,000 тоҷикон кору зиндагонӣ доранд. дар охири нашри хабари шунавандагони азиз як эълон низ дорем. пагоҳ рӯзи 22 ноябр соати 18:00 ба вақти Москав дар студияи марказии Радиои Муҳоҷир пахши мустақими барномаи ҳуқуқи шумо бо ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират Анвар Бобоев тайёр мегардад. шумо метавонед саволҳои худро вобаста ба ҳолати гирифтани манзили иқомати буду бош дар қаламрои Федератсияи Русия ба расмият дарории ҳуҷҷатҳо тибқи талаботи қонунгузории меҳнат ба кор даромадан ва аз кор хориҷ гаштан, гирифтани музди меҳнат аз корфармо ва ё кордиҳанда, ҳимояи худ дар мақомоти судӣ, муносибат бо пулис ҳангоми вохӯрдан ва ё муроҷиат ва гузаштани хатти сарҳади давлатӣ ба Радиои Муҳоҷир тариқи SMS паёмак дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram, Имо, ВКонтакте ва ё дар WhatsApp бо шумораи 8 965 151 0410 8 967 111 5646 соли худро бифиристед ва ё дар ҷараёни барнома ки бо пахши мустақим доир мегардад занг зада ба солҳои худ ҷавобҳои мушаххас гиред. фаромӯш насозед, пахши мустақим пагоҳ соати 18:22 ноябр ва вақти Москав оғоз мегардад. ва шунавандагони азиз, ани замон ҳаво дар Москав 5 дараҷа сардиро нишон дода истодааст. дар роҳҳо бошад тамбашавии мошинҳо, яъне ба истилоҳ пробкаҳо 8 дараҷа аст. акнун вазъи обу ҳаворо Сомон азизи ҳамкасби ман баҳри шумо қироат мекунад. марҳамат Сомон. вазъи боду ҳаво барои пагоҳ 22 ноябр дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он рӯзона каме бориши барф пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона 2-4, шабона 2 дараҷа гарм мебошад. дар Москав бошад 22 ноябр ҳаво каме сард шуда, ҳарорат рӯзона 4-7, шабона 6-7 дараҷа хунук мебошад. дар Санкт Петербург ҳавои тағйирёбандаи абрӣ буда, боришот дар назар нест. ҳарорати ҳаво рӯзона то 5 дараҷа ва шабона то 6 дараҷаи хунукиро дар бар мегирад. дар Хабаровск 22 ноябр боришоти барф гуфта мешавад. ҳаво рӯзона хунук буда 10-13, шабона 6 дараҷаро фаро мегирад. дар Екатеринбург низ боришоти барф дар назар аст. ҳарорати ҳаво рӯзона 9-14, шабона 6-5 дараҷа мебошад. дар Краснодар бошад ҳаво нисбатан гарми офтобӣ буда, рӯзона то 6 ва шабона то 4 дараҷа гармиро дар бар хоҳад гирифт. шунавандагони азиз, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таби хушу болидаро таманно дорем. бо Радиои Муҳоҷир бимонед.